ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. ҳамватанони азиз, тоҷикони муҳтарам, як чанд рӯз пеш дар интернет як видеоролик нашр шид. Кадом узбак ҳақорат кард тоҷикоро ба забони русӣ. баъди ӯ тоҷико ҳама хездан даъват карданд ки ҳар каси тоҷике, ҳар каси хеза видеоролик кунад бар зиддаш. хездан ба қаҳр, ба ғазаб видео карданд ки мо тамошо кардем, қаҳрмон кард, та натсияаморо пас зади, шумо узбакон натсия нестед, исӯсӯ гапҳои бисёр. аввал ба салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, баъд давомаш ҳақорат, исӯсӯ, корча, пистолет, автоматҳошон қади видео кардан. вои ман ки агар суратша нишон медод, мо тарш мекардем, хелиш мекардем. ма шуморо як каса нишон медиҳам ки миллати тоҷика пас мезана, ҳама чизро пас мезана, ҳама касои шуморо пас мезана, мо шуморо пас мезана. ва ягон та шумо ӯ каси дидаги шиндаги на видеоролик кардаги, просто шумо видео кардаги нестед, шуморо накишед, просто як видеош кине. шумо требоват кине ки мувофиқи қонуни ҷумҳури ҳаму Конституцияи ҷумҳури Тоҷикистон, як касе ки пас зади, ҳар як шахс озода, ҳар дин ҳар чизе пайравӣ мекуна. ба дин оини як кас агар таъқир кардӣ, ба ҷавобгарӣ кашида мешавӣ, ҷиноят аст. хуб, рафтем. هزاران تاج سامانه، هزاران سله یا دستار روحانی با آن یک شبکه لیلین نمیارزند. با جای هیکل لیلین هزاران هیکل سامانی را آورده بنشانه، جایش را نمیگیرند. تمام شاعران یک جای بنشینند، جایش را نمیگیرند. براین از لحدها نیز جایش را نمیگیرد. خدا هم جای لیلین را نمیگیرد. خدا هم جای لیلین را نمیگیرد. خدا هم با همه پیغمبران سحر پردازش در این دنیا که 100,000 سال исҳак шеъриш 2 минут 44 секунда. сагаде чӣ гуфт? инҷа мусалмон будан фақат кори мусалмоне, кори тоҷикоя, тамоми тоҷика, касе ки тоҷика, на сомониё, на сосониё, тамоми қаҳрамони Тоҷикистон ба як шабкаи лели намеарзанд гуфт. ҳатто гуфт худо ба пайғамбар серпардоз кард, ҷодугара меган. ҷодугараш ба як шабкаи лели намеарзанд. ин бадбахти очалаънат. зан шазани лели кин, зан шазани мардам кин, гапади чӣ гуфтеста? қа махруша барбите охи ангара бите лели набите бугу. яъне ҳаромин гапа гуфтеста. ҳам миллати моро пас зад, ҳам дин оини моро пас зад, ҳама чизи моро пас зад. видеора 95% шумо тоҷико дидагин, мо тоҷико 95% дидагин. як кас як видео накард, нагуфт ки ин саг худаш кия. мувофиқи қонунҳои ҷумҳури Тоҷикистон бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. аммо мутаассифона барои шеърш хонаш падаркаш карданд. мутаассифона хонаш падаркаш карданд. ина хоини миллат, ина душмани миллат, ина касофат, ина разил, ина лаъин аз дохили Тоҷикистон. кадомат як видео кардӣ? куна биге ки кадомат як видео кардӣ, ман ракун нишон бите, ман тамошо кунам. ягон тад ирӯз мехоҳед 4 видео мекунӣ, бар зидди як узбак тоҷик мехоҳед як видео мекунӣ, ҳақорат мекунӣ, фикр мекунӣ ки шуморо мегӯям ки миллати бананг ба номус, миллати тоҷдору, миллати гарини. не, ман хидми тоҷики ман намегӯм гапа, барои ки ин кори шумо ягон маъни надорад. ина ошкор ҳама чиро медонӣ, ҳама чиро медонӣ. як видеоролик кардан наметавонӣ, ба сари поча кардани узбака иқа зӯрию воима. нанги номуси миллати тоҷикистонро бедор кунӣ, нанги номуси динитонро бедор кунӣ. тамоми муқаддасоти мову шумо зери пой. тамоми муқаддасот, чӣ миллат буданмон, чӣ мисол динмон, чӣ оинмон, ҳама чизи мо зери пой. ҳамаша медонӣ. чӣ ба намехезӣ дифоъ кунӣ? барои як узбаки почака намехезӣ видео кардисе, нишон додисе ки мо гарем дидем, ғазаб бедор шуди, хелохе я персия итоат мекунам, колочката меканам. ина марамат. ина касе ки бананг ба номус иддаои тоҷикӣ мекунад, иддаои мусалмон мекунад, марҳамат. ина марҳамат, ина ки баъди видео кунӣ. на ман шуморо даъват мекунам, бурӯи видео кунӣ.
агар бихоҳӣ ки агар шумо тоҷик будонӣ, агар шумо мусалмон будонӣ, агар шумо тоҷик будонӣ, бояд шумо бихезӣ кора бикунӣ. натарсӣ, айбулло собир натарсӣ. Як касофат, як лаъин, як саги оқипадараӣ. Аз худо битарсе ки инами марг аз сефи чаш наздик ай. Ним ҳоб ҷонта мегира, худат медониву ба ӯ пеши мункар накир. Ҳеҷ ка айтен ҷавоб намега. айҷа суханҳо гуфтани бисёр ай. Не ки агар ҳамин меган ба одами бофаҳм як нуқта бас аст, агар шуъур аст, агарна чароғ чи пеши кур аст. Кадми бофаҳм боши иншаалло ки мефаҳмед, видеоро тамошо кунед мефаҳмед. Бозор собир бизанед бохиш мебуряд. гуфтаниҳо бисёр аст. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Не ки накунед дигар видеотон, ки шарманда кардед ҳамаро ба худо. خدا هم جای لیلین را نمیگیره. خدا هم جای لیلین را نمیگیره. خدا هم با همه پیغمبران سحر پردازش در این دنیا که خیلی 100,000 سال исак шеъриш 2 минути 44 секунда. исак айде чӣ гуфт? инҷа мусалмон будан фақат кори мусалмоне, кори тоҷикое, тамоми тоҷики касе ки тоҷик ай. На сомониё, на сосониё, тамоми қаҳрамони Тоҷикистон ба як шабкаи лели намеарзанд гуфт. ҳатто гуфт худо ба пайғамбар серпардоз гуфт, ҷодугара меган. ҷодугараш ба як шабкаи лели намеарзанд. И бадбахти очалаънат. занша зани лели мекунӣ, занша зани мардам мекунӣ. гапаи чӣ гуфтест? қа маххурша барбите охи, ангара бите лели набите бугу. ина ошкор ҳама чиша медонӣ, ҳама чиша медонӣ. як видеоролик кана наметавонӣ ба сари поча кардани узбака иқа зӯрию воима. нанги номуси миллати Тоҷикистона бедор кунӣ, нанги номуси динитона бедор кунӣ. тамоми муқаддасоти мову шумо зери пой. тамоми муқаддасот, чӣ миллат буданмон, чӣ мисол динмон, чӣ оинмон, ҳама чизи мо зери пой. ҳамаша медонӣ. чӣ ба намехезӣ дифоъ кунӣ? барои як узбаки почакан намехезӣ видео кезе нишон доист ки мо гарем дидем ғазаб медор шуди хелохе я персия итаат мекунам, колочката меканам. ина марамат. ина касе ки ба нанг ба номус иддаои тоҷикӣ мегӯяд, иддаои мусалмон мекунад, марҳамат ина. марҳамат ина ки баъди видео кунӣ. ина ман шуморо даъват мекунам, бурӯи видео кунӣ. агар бихоҳӣ ки агар шумо тоҷик будонӣ, агар шумо мусалмон будонӣ, ҳаромӣ гапа гуфтестай, ҳам миллати моро пас зад, ҳам дини оини моро пас зад, ҳама чизи моро пас зад. видеора 95% шумо тоҷико дидагин. мо тоҷико 95% дидагин. як кас як видео накард. нагуфт ки ин саг худаш ки ай. мувофиқи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ба ҷавобгоҳӣ кашида шавад, аммо мутаассифона барои шеърш хонаш падаркаш карданд. мутаассифона хона падаркаш карданд. ина хоини миллат, ина душмани миллат, ина касофат, ина разил, ина лаъин аз дохили Тоҷикистон. кадомат як видео кардӣ? куна биге ки кадомат як видео кардӣ, ман ракун нишон битем тамошо кунам. ягон тап. ирӯз мехоҳед 4 видео мекунӣ, бар зидди як узбек тоҷик мехоҳед як видео мекунӣ, хақорат мекунӣ, фикр мекунӣ ки як шуморо мегӯям ки миллати ба нанг ба номус, миллати тоҷдору миллати гаренӣ. Не, ман худам тоҷикам, ман намегӯм гапа, барои ки ин кори шумо ягон маъне надорад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳамватанони азиз, тоҷикони муҳтарам, як чанд рӯз пеш дар интернет як видеоролик нашр шид. кадом узбак ҳақорат кард тоҷикора ба забони русӣ. баъди ӯ тоҷико ҳама хезтан даъват карданд ки ҳар каси тоҷик, ҳар каси ва хеза видеоролик кунад бар зиддаш. хестан хай ба қаҳр ба ғазаб видео карданд ки мо тамошо кардем, қаҳрмон кард, та натсияи моро пас зади, шумо узбакон натсия нест, исусу гапҳои бисёр. аввал ба салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, баъд давомаш ҳақорат, исусу корча, пистолет, автоматошон қади видео кардан. воима ки агар сурача нишон медод, мо тарш мекардем, хелиш мекардем. ман шуморо як каса нишон медиҳам ки миллати тоҷика пас мезана, ҳама чизна пас мезана, ҳама муқаддасоти шуморо пас мезана, мо шуморо пас мезана. ва ягон тари шумо ӯ каси дидаги шиндаги, на видеоролик кардаги, просто шумо видео кардаги нестед, шуморо накушед.
просто видеош кине шумо требовать кине ки мувофиқи қонуни ҷумҳури ҳамун Конституцияи ҷумҳури Тоҷикистон як касе ки пас зади ҳар як шахс озода ҳар дин ҳар чизе пайравӣ мекунад баъд дин оини як кас агар таҳқиқ кардӣ ба ҷавобгарӣ кашидан ҷиноят аст. хуб рафтем هیکلانش را به هم جنگ است. هزاران تاج سامانی، هزاران سله و دستار روحانی با آن یک شبکه لنین نمیارزند. با جای هیکل لنین هزاران هیکل سامانی را آورده بنشانه جایش را نمیگیرند. تمام شاعران یک جای بنشینند جایش را نمیگیرند. برایند از لحدها نیز جایش را